Юрсунали Ғуломов сокини 87-солаи деҳаи Тоиб Тӯйчиеви шаҳри Турсунзода аст. ӯ ҳамроҳи писаронаш дар замини назди ҳавлигӣ гармхона бунёд намудааст, ки маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ истеҳсол мекунад. ҳоло ин оила дар гармхонаи назди ҳавлигиашон помидор парвариш намуда истоданд, ки нашу намои хуб дошта рӯзҳои наздик ҷамъоварии ҳосили тайёрро оғоз мекунанд. қабл аз ин дар ҳамин гармхона падару фарзандон бодиринг ва кабудиҳо кишт намуда ҳам эҳтиёҷоти оилавии худро таъмин намуданд ва ҳам изофаашро ба бозор бароварданд. фарзандон дар ин кор маслиҳатҳои падарро рӯи кор гирифта ҷиҳати хубтару беҳтар истифода бурдани замини назди ҳавлигӣ аз як қитъа гирифтани 3 ҳосилро дар як сол ба роҳ мондаанд. ҳоло дар ҳудуди шаҳри Турсунзода бунёди гармхонаҳо ҳам аз ҳисоби хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҳам дар қитъаҳои назди ҳавлигӣ рӯ ба афзоиш дорад, ки масоҳати умумии онҳо 70 аз 161 гектарро ташкил медиҳад. аз ҷумла дар хоҷагии деҳқонии Маъмурҷон 2011 дар майдони 601 замин гармхона фаъолият менамояд, ки хоҷагидорон аввалҳои моҳи январи соли равон дар 20 садяки он помидор ва дар 40 садяк бодиринг кишт кардаанд. бодиринг бояд рост равад. Инами шохша меканем, ки дигарш ва халал накунад. Шомол нағз чах бизанад. Бодиринг баъд ҳосилиш нағз мешавад. то имрӯз дар ин хоҷагӣ ба ҳисоби миёна беш аз 20 тонна бодиринг истеҳсол намуда барои фурӯш ба бозорҳои истеъмолӣ интиқол додаанд. моҳи январда шинондагӣ будем. 20 бор чиндем. нағз истифода барем. Инами бачаҳома хон садааст. Бачаҳом хона сохтем, мошин гирифтем, 5 коргар дорем. Инами оилагиша нағз метем. Инами зиндагиша нағз рафт содааст. дурусту мақсаднок истифода бурдани заминҳои корам агар аз як ҷиҳат ба фаровонҳосилӣ ва таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ мусоидат кунад, аз тарафи дигар барои бо шуғл фарогирифтани сокинони маҳаллӣ заминаи хуб фароҳам меорад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи Ҷуррахмонов дар хоҷагиҳои деҳқонӣ зиёда 10 гектар гармхона мавҷуд буда, аз он ҷамъ 4 гектар 25 сотик ба бодиринг, 4 гектар 30 сотик ба помидор и дигар намуди маҳсулотҳои кишшудагӣ. дар хоҷагиҳои аҳолӣ бошад зиёда 20 гектар гармхона мавҷуд буда, аз он ҷумла 10 гектар помидор, 9 гектар бодиринг ва 1 гектар дигар намуди зироатҳо, яъне қаламфури булғори кишшудагӣ. мақсади мо, деҳқонони мо асосан барои парвариш намудани маҳсулотҳои тари тоза сатҳи зиндагии мардумро баланд бардоштанд ва таъмин намудани амнияти озиқаворӣ дар ҷумҳурӣ мебошад. айни замон хоҷагидорони шаҳри Турсунзода ба кишти пунбадона низ идома дода истоданд. бо истифода аз боду ҳавои мусоид кишоварзони шаҳр азм доранд то нақшаи пешбинишудаи кишти ин навъи зироати техникиро саривақт ба анҷом расонида нашъунамои дурусту босифати онро ба роҳ монанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Навобод 2,5 гектар замини кишт ҳаст. аз он ҷумла 1,5 гектар замини обӣ, ки мувофиқи нақшаи ҷамоати деҳоти Навобод барои кишти пахта 80 гектар замини кишт ба нақша гирифта шудааст. марҳила ба марҳила мо кишти пахтаро ба анҷом мерасонем. тибқи дурнамо соли 2025 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Турсунзода бояд 650 гектар кишти пахта анҷом дода шавад. мувофиқи маълумоти фаврии раёсати кишоварзии шаҳр ба ҳолати 8 апрели соли равон дар майдони зиёда аз 152 гектар пахта кишт шудааст, ки ин раванд ҳамоно идома дорад. Фаридуни Субҳон, Садриддин Иброҳим, шаҳри Турсунзода. ахбор.